ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. Касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозира обуна шидаги нестанд, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктон мо шумост. дар имрӯза видео хонаи фурӯшӣ ва квартираи фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед нархҳои хонаи фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеонавора сар мекунем, то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд аз 105,000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи шаҳри Тус. 3 сотиқ заминай, 4 дар хона, об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 105,000 сомонияи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 6 микрорайон. 6 сотиқ заминай, 6 дар хона, об, свет дар наздикиш аст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 360,000 сомонияи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи 402. 10 сотиқ заминай, 4 дар хона, об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт. кухни, баня, алохона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. нархаш 165,000 сомонияи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Чорбоғ. 5 сотиқ заминай, хона дуошонага, 4 дар хона, об, свет дар наздикиш аст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 220,000 сомонияи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, духонага квартира дар 5 ошона қарор дорад. 65 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 6 ошонага. хона дар наздики мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 310,000 сомонияи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ
дар шаҳри Душанбе, райони Сино, духонага квартира дар 8-ум ошона қарор дорад. 52 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 210 000 сомонияи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон. 10 сотиқ заминай, 6 дар хона, об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. гирдаш маҳкам аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 160 000 сомонияи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шомансур. якхонага квартира дар 14-ум ошона қарор дорад. 43 квадрати метр новостройка аст. хона без ремонт, коробка аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 275 000 сомонияи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 13-ум микрорайон. якхонага квартира дар 6-ум ошона қарор дорад. 45 квадрати метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздики мактаб, садик, бозорча дар наздикиш аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 200 000 сомонияи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа. духонага квартира дар 3-ум ошона қарор дорад. 62 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 325 000 сомонияи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. 6 сотиқ заминай, 9 дар хона, об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. дар наздики мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 910 000 сомонияи бародаро бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондаги набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависед. хай дӯстони азиз,
ҳама киса саломат бошен. аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.